Ассалому алейкум бародарони азиз, акаҷону, апаҷону, хуҳаҷону, ҳама каса хуш омадем ба канали ман. Бо шумо ҳастам Турдимурод Кавракич. Бародарҷону, дар ки ҷое ки бошед, сух саломат бошед, фақат хонатон хурсандӣ бошад. Бародарҷонони азизи ман, дар канали ман бозии мини рафтестай, ай 200 билет иборатай. 200 билетай, 50 дона приз. Яъне ки бозӣ این بازی را من ستارت میتونم بازی رقمی 19. بازی رقم 19 چی تاز میگذاره من شما یک تیوک توصیه میکنم تا آخر ویدیو را گوش کنید همه شما میفهمید. در بازی همگی 200 دونه بلیت 50 دونه پریز نرخ بلیت 2000 بلیت میشه. بازی بزنالیش میشه. یعنی که مقصد بزنالیش خیلی است. بردار همین ویدیو را دیدستی یا ikinci یا والا در جدا номер WhatsApp меброяд. Ҳамин WhatsApp нам менависи ки бародар ба номи ман якта билет брон кун. Як билет брон мекунӣ акаҷон, ягон сум пул намепартоем. Брон кардӣ ман туда билет мепартом, ҳамин билет барои ту брон мешавад. Вақте ки 200 билет мумкин 2 рӯз бикаша, мумкин 3 рӯз бикаша, мумкин 4 рӯз бикаша, мумкин 5 рӯз бикаша. Вақти соатиш омад, ҳамун рӯз ним соат ай пеш бозӣ ман тура занг мезанам. акаҷон ҳамин рӯз бозиай ту пулто мепартой бозида иштирок мекунӣ. Ягон сум пул намебардор. Кае ки ҳамин бозӣ шид ним соат пеш мепартой бозида иштирок мекунӣ. Призоро гӯш кун бародарҷон. Дар призо омаданӣ бошем 50 дона приз, призои пулия. Якта 100,000, якта 50,000, якта 20,000, якта 10,000, 10та 5,000, 10та 4,000, 10та 3,000, 10та 2,500, 6 донаи дига 500 сомона. Нархи билет 10,000 рублей. 867 175 6604 дар ин WhatsApp салом рӯй мекунӣ. ман ака як таблет брон кун мегӯ. Пул намепарто. Кай ки насиб боша ҳамин 2 дона билет бронировать мешавад. баъд ки насиб боша ман хатта занг мезанам. ним соат пеш бозиай мегӯм. пула мепартой ним соати чи ништа бозида иштирок мекунӣ. ҳамун тамом шидагӣ рӯз бозӣ мешавад. бо ним соат пас бозира мегзаронам. ҷошта ҳамун кадом одамо ғолиб мешавад. ҷошта прямой эфира дар картатон мепартем. зиндау сарбаланд бошем. лайка мезанем, суҳбата давом мекунем. дӯстони азиз, умедворам ҳаматон фаҳмидед. ягон нофаҳмин боша подписатсия кунед. ҳар рӯз бегаи шом баъди шом эфир мекунем. эфир мекунем чӣ маълумота боша шумо дар якта бо мефаҳмонем ки чӣ гапай чӣ хабарай чанд гонаи билет мондагиай кай бозира мегзаронам шумо курс мешавед. ина бародарҷон як природа нишон медиҳем. ҳозир мо қарор додем Москва рекада. ҳозир мо қарор дорем Москва рекада. насиб боша уже сезонҳо сар шид уже чо мегарданд карабило, яъне ки кемоҳо. насиб боша бо ягон бозии 20-21 ба ихтиёри шумо, ба маслиҳати шумо ягон бозира насиб боша ягон карабилда бо мегзаронем. ягон призои девона карда насиб боша якҷоя бо шумо як экскурсия карда природара Москва рекара як то мехему бозира мегзаронем. зинда бошед. хай сарбаланду хонобод бошед.